Дар кухни камтар ториктар амал. Гап не. Ина лайк бобогӣ. Салом алейкум, бародар. Гап нест. Салом алейкум, салом алейкум. Ози ака. Хусбахулов, салом, салом. Э, мошалло, мошалло, 139 нафар, 34 та лайк. Салом, салом. Салом алейкум, салом, салом. 220 ка. Зинда бош. Лайка ба ҷоном задем. Лайка ба ҷоном задем. Салом, ака. Чӣ гап? На он қадар хабари хуш. Шерна гапа сар кун. Салом алейкум, ака Коля. Салом, салом, салом. Салом алейкум, ака Коля. Салом, салом. Салом, ама касабарда. Алло. Лаба. Эфир даем, брат. Ман. Салом ҳама каса, бародаро. Я бистотар шами ҳазор каса масъалаи права дар гап занем. 288 95 та лайк. Лайка биҷиқин, каси наҷиқида не. Насчун гап зан. Ҳозир, бародаро, камтар бистотар шавем, нашуд права гап мезанем. Салом алейкум, сози ака, хубӣ? Шукри Аллоҳ, мешава соз. Салом, салом. Салом алейк, сози ака, ака хубӣ? Канали мо. Алло, салом. Алло. Ва алейкум ассалом, бобои кулла. Бале, ака. Шукри Аллоҳ. Питерда, ака, не. Раҳмат, акаҷон. Эфир даем, акаҷон, метавонем баъзан зан. Майли, я занги дига. Майли, гам. Алло. Коля кепката бигин. Файз, не, брат. Ва алейкум ассалом. Шукри Аллоҳ, сози, брат, хубе? Шукри Худо. Салом, салом ҳама каса, бародарои нав омадагӣ. Кира дастгирӣ накардем? Чӣ масъала кардӣ, бародар? Магар дастгирӣ накардӣ, киш телефон. Гап зан, брат, масъалаи права чиш. 328 касем, ҳами лайка биҷиқем, бисёртар шавам, 10 бор вале бо дигаро медуранд, такрор кардан дар кор шед, на? Ақаллан 1000 кас ҷамъ шавем ҳозир. Алло. Ва алейкум ассалом. Гирифт, патент карда, пагаша ҳуи худ, короче, дар номер помер чорни карга, номро шабтун дар он. WhatsApp дарои кунен, ака. Ман салом, ман. Труда бугу биём. Оли дузман номеро тамети, бра. Салом, ака, салом, салом. Ягон рӯз гузашта. Алло. Абу Даби. Сарки чира саркин брат 385 касем. Я дастгирӣ кинем бисёртар ҷамъ шавем, ҳама дар як ора фаҳмонем. Мақсад моро чӣ гуфтам? Салом, салом бародар. Салом алайкум, айнои бачаҳои диамонаи шаҳри Ваҳдат. Зинда бошем бачаҳакои Ваҳдат. Салом алайкум, салом брат, салом. Салом аз номи бачаҳои панҷ. Зинда бошем бачаҳои панҷ. Ҳама кор дара чи ҳамин 387 кас зиёд нашудастем. Ака Навшаҳр. Алло. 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 Комрон? Гӯш кардистам. Гӯш кардистам. Эфир даштагим брат занг мезанам. Салом, салом акам. 405 кас, 215 кас. Як дастгирӣ дига кунед ҳамин 400 та шавад. Салом сози ака, салом. Видеои онира ҳозир иншалло ҳамин рӯз шогирд биёям мепартам. Видеои ониам мепартам ҳамин рӯз. Ҳамин рӯз як ду се видео бояд партам. 403 ка. Салом онира партам мардакиам не. Ҳа бача чӣ хеле гап зани ҳа? Мепартем меги мега мардакиам не. Чува қасд дорӣ шачи они партам. Видеои ониам мепартем братан, лишний гап назан. Респект, ай клуб, зинда бошем бародарои клуб. Шони телефона намебардорам. Пурсум номерота навишт. Брат беҳад занг телефони бисёра успед намекунем. Як бор ҷавоб те охир. Чира ҷавоб тем видеои онира парто? Мардакиам не. Тарсам ки напарто. Чуба метарсам? Ман ай Аллоҳ метарсам брат. Ман ҳеҷ ка наметарсам. Кама кор да. Шогирд дар ҷо эфир даштага мега кор даем. Бачааш салом, салом. Сухсан бача права чисе. 402 кас бародаро рафтем ҳамон муаллима ёфтем, кати чақчақ кардем. Муаллим мега мардум хондесиян, натонистесиян гирифта мега. Мардум хондесиян мега, натонистесиян гирифта, ё айпеш хичон любой чӣ ваъда мекунанд мега, бовар накунед, дафре биё гирифтор нашавад, ай ҳама хубш мега, лучше мега теория тайёр шавад. Мақсад хондан дар кор сами ҳама варианти хуби дурусте ки мақсад фиреб намехӯрем. Теория мега бояд дона мега. Шумо алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Салом, салом. Хайр кунем бародарон. Кида хайр кунем охир? Лаба. Лаба. Ва алайкум ассалом. Шукри Аллоҳ, канал шумо. Гӯш кардистам. Алло. Салом алейкум, Ратнаҷон. Ва алейкум ассалом ака. Сани хуб ёху? Нишон каросан дай гончта. Не, не, гап зани ака. Эфир дам нестю, хайр родной. Эфир даем, брат. Да, базар мезун таваллад. Майли, да. Алло. Лабай ака. Гӯш ку брат, ман ду минутак вақт мегирам, ки башта кунам, илтимос да. Да эфир стагим ака. Ман фаҳмидам, гӯш ку. Гап зан. Коля, корай, короче, как раз дар эфири корай, монолит 250 куб. Бетон, фаҳмидӣ? Дар ин кор дар Ленинград, дар Санкт Петербург. Гачина да ҷои хоб ҳамун ҷай, как раз дар эфир боша, ози бачаҳо ҳамара мефаҳманд. Бо метавонӣ эълон кунӣ, ака, ма ози номрома мепартом, агар ягон коргар боша, маналист шаш одам дар кора, акаҷон. Фаҳмиди, рӯзи душанбе бояд кора сар кардан ҳар кор. Пулуш как нада ҳар бегаҳ 4000 рубл сари куби бетона. Фаҳмиди, ака? Ҳаррӯзаша метия? Агар буфорашон, ҳамо одаме ки мара кор вақте ҳамо занг зад, гуфт ки кора вай мекунем, нашуд кор, ҳамо одам буфорашон, номрои телефонам метаҳем, қатиш гап зананд, вай мара вопрос мон гуфт, буфорашон ҳар бегаҳ. Ака, дар вай занг мезадӣ ё ки номеро таго, ака? Бо гуфтаам ки Номерота бугӯ, акаҷон, теста. Алло. 8 952 бугӯ, бугӯ. 095 35 37. Ному чи, ака? Акаи Садиқ. Ина, бародаро, кадомида ки ҷои кор дар Санкт Петербург дар кор боша, ба ҳамин номерои акаи Садиқ занг занед. Ин кор дар Гачинада буда, ҷои хобуш дар дарунас, ака. Майли, зинда бошем. Майли, алло. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Акай Корея? Бале. Алло. Бале, бале, гап занем. Алло. Гап зан, ака, гӯш кардистам. Ака, худ блогери? Чӣ мақсад кард занг задем? Не, просто пурсидем, блогери худа? Алло нигаҳбонат. Алло. Салом алайкум. Ва алайкум ассалом. Акай Кулаи? Бале. Сози, акаҷон, тинҷӣ? Шукри Аллоҳ. Эй, саломат бошӣ, ака. Раҳмат, салом. Мо, акаҷон, ҳамин бачаҳои Фархорем, худе дар Красноярск ҳамин видеота тамошо мекунем, ака, хурсанд мешем, ба худо. Ҳамон камераи дуюм то навошо мегирифтем, беҳтарин кор мешуд. Ягон савол надори, ака, ягон гапа? Барои ҳамин коро дака, ба худо, хурсандем, коро да муваффақият, ака, ягон хизмат чи дака. Ҳазор раҳмати калом. Саломат бошед. Зинда бошед, бародар. Салом, салом, ёру Ибодулло, я падара ай Новосибирск, мошенник рафтага ай Новосибирск. Алло. Лаба. Ва алайкум ассалом. Сози, хубӣ? Шукронаи худо. Дар прямой эфире, ака? Бале. Акам, нашоти кор занг задум, оз мо ҳамҷо рафтесем, ака, чӣ хеле кунем, ки ба сар мабиён ё ки чӣ хеле кунем, ака? Чӣ масала? Сумку сума битан, суми задешкама. Ҳамуро, ака, чӣ хеле кунем, оз мо рафтесем ин ҳамҷа. Дар ҷое, дар кадом метрои, ака? Соатҳо чанда метавонӣ биёӣ? Ози соат чанд шид, ака? Агар имрӯз насб накунем, марӯзи душанбе мешавам, маҳкам мекунам. Ҳай, чӣ кор кунем агар ин? Ҳамуро гуфтем, ака, мерафтем, сума мекард, мегирифтем. Соатҳои 6 да биё. Соати 3. 6 да? Ҳо. 6 да, ака, офис маҳкам мекунам, ака. На, мо дар офис рафтесем. Хай, бирем, бинем, кани ҳамо ҳамунҷо да ҳаста нест. Шид, ака, ҳамҷа шид, занг занем, ака. Майли. Салом, бародарои нав дуромадагиё. Права нашуд, бародаро. Ассалому алайкум, мағзин сӯзан. Аз Хуҷанд Бостонӣ. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Ягон шинос ҳаст? Права аяма хуб аст хондан, ай мега малин. Мардум мега хондагиё гирифта натонистесян, мега мақсад даводавош безеби бада. Риск ай, короче, права риск. Лучше хонен вай хуба. Салом, насиҳат права. Гуфтестам ку бра. Як кай кунам. Ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат бародарое ки дастгирӣ мекунед. Беҳтарин ба худо ҳамин дастгирии шумое ки мо ҳамин рафтаистем. Ёни қарздор брат. Чанд сум қарздор аше? Нар комментария да навис, номерота навис. Бухона зангит мезанам. Ва она видео кадагия ку ай касе чизе қарздорум бармегардонам. Видеоша тамошо кунем. Алло. Ва алайкум ассалом. Шукри худо дар эфир ягон гап боша, агар овозто намонем. Ҳеҷ гап не, ҳеҷ гап, ҳеҷ гап не. Саломат бошед. Ҳеҷ гап. Ман рама. Салом, салом бародар. Номерота чӣ хел гирем? Комментариҳо даста номерота таяка. Коля, как дела? Как жизнь? Нормально всё, Коля, нормально. Не, проспект нарафта будем. Дар хона хондум ра. Салом, салом бародар. Канали ман подписаться. Шаҳзам Коля, марди бародар. Зинда боши ака бародар. Бренд хонем гирем. Дар 4 рӯз гирифтам. Падарта раҳмат. Ина диден умра мега бренд хонем гирем. Мехонид вай хуб айда мақсад официально уже мерин. Ҳама экзамен да ҳама любой ҷо меғалтонад я бор. Ҳама хондагиҳо ози натонистесян гирифта. Марди мо ҳамада бовар мекунад, даравда карта онлайн пула мепартаянд, мехоҳанд дарав равон права гиранд, тапа тайёр. Хеле тайёр намешад дар ин. Апой безен гуфт. Салом гуфтам нормально. Аҳамият натиҳ гапҳои безеба. Салом аз номи бачаҳои Нилуи Бостонӣ. Зинда бошед бачаҳои Нилуи Бостонӣ. Салом, салом. 497 касем ҳамин касе ки наҷиқида лайк як бор дига буҷиқен эфир гартар мешавад. Алло. Ва алайкум ассалом. Гула сози тинҷи. Хайр. Чӣ проблема акаҷон? Гуфтем ку ака голосовой рӯй кунед дар WhatsApp. Хай чӣ кор кунем ака WhatsApp надорем? Фаҳмидум, фаҳмидум. Иншалло мебинем ака. Ҳаракат ка WhatsApp ягон кас рӯй кун. Нам чӣ хеле шидага умра бугум. Салом, салом. Салом дудаҷон. Комрон салом иқатрику. Салом, салом ба шумо Сурия. Ҳамеша дар темкулия. Гап нест аш. Гап нест да ака номерота те. Салом алайкум. Салом алайкум. Ҳама каса бародаро салом алайкум. Бародарои нав дуромадагӣ. Боз ман як салом права чӣ шуд? Гуфтем нав нақл кардам. Алло. Алло. Ҳам телефонам вайрон. Салом, салом, Исоев. Алайкум сози ака Коля мегум як мошенник суратша ном фамилияш нишон медиҳад ки да тоҷикоро накунад. Чӣ миллате тоҷика ваям? Права чанд сум да мекунад? Праваи ҳама хубаш бародарон ав гуфтем, бой намегем, праваи хондан дар кора мақсад хондагиё гирифта натонистесиам. Фини бо нахарин онлайн да пул мул рӯй накунем, мега муаллим мега ба худо мега ки мақсади бачаҳои худмо саросима мешаванд, мега пула рӯй мекунанд. Алло, салому алайкум. Салому алайкум. Алло, ака, озод намеояд. Алло, алло, имода занг мезанен, овоз намебиёяд. Алло, ва алайкум ассалом ака. Шукронаи Аллоҳ, $1500 бояд медод, мегуфти. Уна кор ҷои кор мондагим наози не, бародар занг зад ки дар Санкт Петербург кора. Шумо дар куҷоед? Биё ужин мекунем, Новосибирск. Ака, имода занг мезанем, дар телефон занг мезанам, овозтон нест мешавад. Алло, салом, салом, дар куҷои ака гирифт номерото? Алло, касе дар имо дар ватсап занг мезанад, вақте ки дар номер занг мезанад, мебарад. Боям ака занг зад. Лабай, акаҷон. Фаҳмидум, фаҳмидум, ака, дар Екатеринбург чӣ кор кунем, акаҷон? Чӣ хизм биём? Ягон кас бачаҳо дар Екатеринбург ҷои кор дона, занг зана, илтимос. Алло, лаба, ва алайкум ассалом. Бале, бале, бародар, гап зан. Подписчикотем, ака, я ёрдам дар кора. Чӣ ёрдам ра? Короче, як роз шабгум, я 2 сол пеш бор роҳӣ кардам, нарафт Тоҷикистон. Ай куҷо роҳӣ кардем? Аями Люблиноя, Публиноя, короче, ами омадан, аями ҷои корм борома бурдан, ами хе Тоҷикистон нарафт. Ӯ сол, имсол роҳӣ кардам, ишам нарафт. Короче, майли, ё рафтан нарафтанаш таваккалшон ба Аллоҳ. Ака, хай, бо худ дастгирӣ керси мардуми тоҷика, метавони ягон КамАЗ ёфта ки конкретно ами бори мара икарат бибаранд то хонара? Ин ҳама КамАЗ ина бихоҳӣ, оз мерем хонаи ҳама мардак, мара файро дора ки ака биёя, ягон ҷо шинем. Акаи Ҷумъахона, акаи Ҷумъахона, анам ҷада занг зан, ҳамн номерода. Мақсад, акаи Ҷумъахон чӣ мекунам, 100% ҷавобш кати мебарам, метавонам. Просто, ака, боз ма чорта холодильник бояд барои магазин роҳӣ кунам. Дута роҳӣ карда будам, гуфтесам ку, ака, нарафт. Ака, касе чӣ шид, нашид, Номерои ҳамун бародара намемонӣ ҳамҷа ки мақсад мардум занг занад ки ҳам бор ки ҷо шид? Ака, рафтан, мо ма дини деем карантинара, хонаша медонем. Короче, рафтем, тоб нест. Вай зану фарзандша як 20 сол пеш партофтагӣ рафтагӣ буда, омадагӣ буда Москва. Короче, таваккалаш вайш ба не ки ҳамин номерора партен, ака, агар илоҷтон боша, як дастгирӣ мумкунен. Чӣ дастгирӣ кунем? Ҳами номеро ягон гуфтем ку, Ҷумъахон. Ҳастай номерош, ҳамон видео, ҳамонҷа видеоя тамошо ка, ҳастай ҳамон ака Ҷумъахона партофтагием. Занг зан, вай 100% гарантия кати мебарам, мерасонам. Шид, акаҷон. Ҳол бо иншалло, агар ки хай бо тамошо кунӣ, дальше мерем, видеоша ҳамон ҷош снимать мекунем, мақсад. Гап нест, гап нест, не, мо ҳар рӯз медроем, тамошо мекунем. Майли, Аллоҳ нигаҳбонат, ака. Майли, хуб, акаҷон. Ин бародар ду бор бо рӯй карда нарафта. Алло. Салом алейкум, ака. Ва алейкум ассалом. Ям ҷози хита тамошо кесем, як бародармон Самара навишта буд, ку аз Озарбойҷон. Як чор нафаре ҳамҷа фремон карда, гум шидага. Озарбойҷон фиреб карда? Телефонша ёфтем. Ҷоша намедона? Не, номероша ёфтем. Ака, ӯ видеотона дидем? Ӯ видео мемонам, вообще намефаҳмем, шери на чӣ хел алоқа дабор кунем. Илтимос, номеро гуфтем. Номеро дар таги ҳама комментариҳо ҳаст. Ина дима кия номеро шумо, номерои Камаз номер машти. Алло. Ака, ту дар ватсап занг мезанӣ, мардум дар телефон дар номером занг мезананд, бале, ҳамин гум мешавад. Комментарията чӣ хел шумо кати гап занед? Чор каси Екатеринбург дар бекор хобам, бародаро, агар ин ҳамихе дастгирии дигаримон, ин ҳамихе ози ҳамҷа меёбем, ягон ҷои кор, ягон кас ҷои кор дорад дар Екатеринбург, занг зана, ҳамин бародаро беҳтарин кор мешавад. Номеро тагу, брат, номеро тагу, мардум занг мезананд. Алло. Лабай, салом. Салом алейкум, акайкум. Ва алейкум ассалом, Мансур акай, салом. Сози хубе, салом. Шукрона Алло, брат. Ака, бекор накардам, вақт дорем, масалан вақт нагирам барои занг задан бегай. Дар эфир штагем, брат, гап зан. Гуфтам, ака, барои ҳамон мақсад кори бор дигар хап даш на телефон бардора, ҳамон ёвонӣ рафтам. Кори борш чӣ шуд, ака? Кори бори ёвонӣ? Ҳа. Чӣ чӣ шуд? Шумо ҳам қарздора? То ҳамон ки ман шав занг задам, ку ҳам телефон ку? Орифшоӣ? О, ака. Ҳамон пули як бачаро дод, тамом, дигар охир. Дигар зангш назад. Мақсад чӣ рафта? Уна видео кардагия мега, ки пули ҳамата мете, мега ку. Тамошо Не, устад, номерро вообще намебардора. Ну, чӣ нависем? Гуфтум, ку я занг задам, чӣ гап шуд, ака? Чанд сум додагӣ ша бачаоча? 23 та. 23 ҳазор, а? О. Чӣ гуфт, акта пула парто гу? Пула фирдемиш, короче, қасам да қасам хӯрд, ки мисол ҳамара сад мекунем, хайр, баъди чанд капак рӯз занг задан гирифтем. Мисол бояд бошад ҳам чиз. Онлайн. Устод гуфт, ки акам мурд аст, масалан коронавирус, очам ба пеши хона бизадам, яъне очама давление задагиай. Мисол хайр, хайр, гап нест, ака, мисол мисол мусибат шуда боша. Зори мусибат дада, о бара устодта дигар дар прямой эфир мебиниш, пилош дар дасташ, рақс бозӣ, камераш кардагиам. Телефон ҳам дар прямой эфир имош запись кардагиам. Ака, номерото навис. Э, ҳамсоя чӣ хел? Исмоил Назимов. Шукронаи Худо, ака. Хай, оли иншалло бармегардонам, брат, чӣ кор кунем, ина гап зан. Орифшо номеро номероша додум ку, ҳамон шаб занг задиша ку. Ҳамуҷа занг задам, дар пеши ҷавоб дод, баъд ӯ яр ҷавоб дод, тамом, дигар номероро вообще чӣ накард. Ҳама ози дакида. Иншалло, хай, ёфт меша, оли занг занам, ма қач гап мезанам, пули ҳамтирам метия, Орифҷон. Бихоҳӣ, номерота дар эфир монем. Ҳами мардум як хелеш бовар намекунам, мега киноя чия мега. Занг занам, Ҳақорат на. Просто охир пушти як. Гаранг била мехизан гап мезанад, сарат вайрон мешавад вақти. Ина номеро тамондум. Мақсад зангд, яки зангд мезана охи. Гап нест ака, паноҳ ба Худо ака. Орифшо, ягон кас занг зад, чӣ хеле ҳаста, ҳам хеле нақл кушем. Майли, давай, Алло нигаҳбонам. Бародаро, беҳад бисёр одам акидат кардага ёмонӣ. Мақсад кадоме ки ҳамин кидат ағаллага, ва ё ба қадри ин видео мерасанд ва ё медонанд ки иҷа чӣ гап чӣ рафтеста. Ин бача ҳамун шав занг зада буд, гуфт ки ма ҳамин қадар пул, 23 000 пул гирифтага, мақсад телефонҳоя заблокировать кардага, дига намебардорам. Бародари аҳли ислом. Комрон ай бародар. Алло, лаба ака. Имода занг наз. Алло. Ва алейкум ассалом. Шукри Алло. Аттестат не. Ҳол 10 одам қабул кардем, бас дига намекунем ра. Баъди соли нав иншаалло бо. Ака адрес раҳмат. Ҳамун шол квадай ба худо. Алло, акай Саъдӣ. Ҳо. Сари куби бетон 4000, а? Хай, худо да ҳамун ҷа гӯ, охи чӣ хеле ҳаста, ҳам бачаҳо да гӯ, ҳамун ҷои кора таъмин ки бачаҳо мақсад бекор нагарданд. Бародар, номерои Коля. Хай, ҳамин самый главный кидать нашанд. Диди ки чӣ хел кидать рафтеса, ҳама ба худо ҳамин тоҷикои худмона кидать. Бачаҳои манали дакаги ака номер тамондаги мақсад медонанд, тамошо мекунанд. Алло нигаҳбону дака, даимо занг мезанед, дар номер занг мезананд, овозат гум мешавад. Ман дар любой чӣ? Раҳмати калон, куҷое бошӣ набошӣ, дарди сарта набинам. Дар рӯз ба хӯрок. Эй худо, эй худо. Салому алайкум, сози, салом, салом, омада права дар кор замена замена мекунам. Ватсап да оли иншолло ответ метиҳем тона кадоми да дар кора. Права чӣ шуд? Ина боя бор дига мегӯем, бародаро, правая мега ки аяма хубаш хона официально мақсад аяма хубаш ҳавая мега. Бози ганда бисёр ҷоҳо машинакӣ рафтеста намекунем мега. Ака, коммента тоза кун ки хира мекунам. Кухни торикай, брат, кухни даштаг. Номерта нависа, бача. Унам боло да навистагия номеро. Бо нависта. Екатеринбург занг бизан. Бародар Екатеринбург. Брат, ин қадар одам да занг зада наметонем, номерота навис. Салом, родной, салом, салом. Ёмонӣ чӣ шуд? Эх, бало зан ҳами ёмонӣ ҳами шав, иншаалло мепартем ҳами шав. Ҳами шогирд биёя, шогирд, шогирд подводить кардеста. Дурӯғ нагӯ, ака. Дурӯғ нагӯ. Чира дурӯғ гуфтестам, брат? Коля, салом аз Ҳисор, зинда бошӣ. Кия қабилаи бо як хабари хуши дига, ҳамон апашкае ки кафеи Зоғода кор карда буд, ҳамон пули ҳамонро баргардондем ҳамин рӯз. Апашка мада даже голосовой рӯй кард ки раҳмати калон. Ҳазор раҳмати калон ҳамин ашбай мо, ако, ҳазор раҳмати калон ҳамин ашбай мо, ако. Аку медоне чизе Ако, ҳазор раҳмати калон, амин аст баём. Медоне чизе. Ҳам мақсад ами апаҷон мо розӣ шуд. Худованд нигаҳбону ду сафа. Ами қатонистем, рафтем, гирифтем, додем. Салом, брат, қабл лайка. Зинда бошем. Зинда бошем, Москва дар кор аст, ягон ҷо. Унам ойкаи Аҳмадҷон дар кор аст, шиномонтаж, ягон устои шиномонтаж боша, ҳаминҷа дар видеоша мондагим, занг зане. Иброҳима. Кадоми бародаро ҳамин лайка ҷиқтаг неста, буҷиқен. Мақсад занг бихоҳем, занг бизанем, гап мезанем. Саволои чётко чётко ҷавобша метиҳем. Ассалому алайкум, права российский чӣ хел бигирем? Праваи российский ҳозир гирифтан мушкилӣ дора, мега маълим. Бихонанд, мега, як кас ё ду кас фақат, мега, тони агар рӯё ки, мега, ман чақчақ мекунам, бихона, теория аз ёд кунам, экзамена худ сдавать кунам, майлиш, мега. Алло, гӯш мекунам, акаҷон. Ва алайкум ассалом. Шукри Алло, ака. Накардестем ҳозир. Ҳозир накард. 4 моҳ да. Занг мезанӣ, номери куҷо даст бурдагӣ? Ҳамунҷа да занг зан, ФМС да занг. Алиса пурс, номероя мети Алис. Ҳо. Зинда бош. Алло. Алло. Алло, озод неста, бародар. Як ё ду кас иншаалло ман роҳӣ мекунам барои права. Атаги хеле бисёрия намеша, гуфт маълим. Хондан наркор. Алло. Лаба. Бале, бра. Охи, братан, магазин неста ку. Ду кас роҳӣ мекунем, ватсап дар ответ ҳам мегирӣ, бра. Не. Кадом ислом? Гуфтум таку, бра. Ман тя бо мегӯм, ки ду одам роҳӣ мекунем, на ту равӣ бо як кас дига ё тамом. Мери, худат қатиш гап мезанӣ. О, ай Хуҷанд ай. Одами хеле боварӣ ай, ҷои хонаву дарша медонад. Ҳа? Занг мезанам, брат. Гап нест, зинда бош. Ман кадомида ки дар кора лучше, ай ҳама хубаш ҳамон ҷош да чи аста, автошкола хонен, официально мерен, як бор меғалтен, да одам мекунен, мегирен, ягон мушкилӣ надорад дигар. Як бор, ду бор дар любой ҷо. Ака, ма дар права дар кора гуфтестам, бародар, куҷо даише на. Алло. Ва алайкум ассалом, салом алайкум, Гуля. Шукри Аллоҳ, брат, гап зан. Ватсап дар роҳи ки, брат, ватсап дар иншаалло алоқа ответа мегирӣ. Не, ҳамун чӣ хеле иштага, ҳамура гап зан. Ака, мегӯм, дар ватсап роҳи кохи ман наметавонам ин қадар одама яке ора корша буд кунам, бра. Ҳамин чӣ хеле шидаги, ҳамура бугӯ, тамом. Салому алайкум, ака, ҳаста ҷои кор дар шаҳри Уфа? Бародаро, кадоми ина дар шаҳри Уфа ҷои кор дорад, мара занг занам, ман мисол эълон мекунам. Беҳтарин мешавад, ки ҳамин якдигари монанам хеле дастгирӣ кунем, мақсади ҳамон ҷои кор, ҳамон ҷои ёвонӣ пули бачаҳоро надода. Хулӣ гап мезанад ай пушти экран. Чӣ хел надодай охи? Пули 14 кас ай ман гирифта дода наметонам ку охи. Ҳақорат мекунӣ, бародар? Алло. Эй, ту ҳамоқа мефаҳмӣ ту, бародар. Зинда бошӣ, куҷоида бошӣ. Ҳамаи пула як явора гирифта намешавад, бародар. Пули як каса гирифтем, додем. Мо надонистем, ки вай о қадар одам қарздора. Даже нигоҳ накардӣ, Ширина. Хай, зинда бош. Се бор навистем, даже нигоҳ ин охи успеть накардистам, ака, ватсапат пур. Ширина кай ҷавоб намегирад. Бовар ки успеть кунам, бародаро, шумо ма правильно фаҳмем. Ина 59 та ози сообщение омадаги дар ватсап. Масъалаи сумаи номеро. Алло. Ҳо. Ман ҳозир дар прямой эфир тагим, брат. Метавонӣ баъд занг занӣ ё ки просто ҳамун инами ҳозир чӣ хеле ки нақл кардис? Майли, да. Майли. Алло. Лаба. Лаба, лаба. Шукри, алло. Ҳазор раҳмати калон. Ҳазор раҳмати калон. Ёни чӣ шуд, ака? Тамом, алло нигаҳбонат боша, фақат вперёд. Тоҷикистон ба пеш. Ҳазор раҳмати калон, бра. Алло. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Бародар, ай бачаҳои Қазоқистон ҳамаи тоҷикоро салом мегӯм. Аҳа. Саломат бошед, ака. Ҳами агар дар эфир ҳози диққат тамошо кунам, хай, як масъаларо гуфтанӣ будам, ки ҳами бачаҳо дар эфир гоҳ-гоҳ сообщение Айсар гӯн, акаҷон, сообщение чӣ? Фалониё зада, гап мезанад. Ай ҳамин бачаҳо, шумо айними ҳамаи тоҷикҳо илтимос кунед, ягон проблема дошта бошанд, ба тоҷикӣ гап зананд, ки ҳамин тоҷикҳо худат ҳасти, ҳамтари худат бачаҳо бо чанд нафари ган ҳамун масъаларо ҳал менан метавон. Шарт ба забони русӣ бизананд, ки ҳамин пастии худмон дар ҳамин зиндагӣ камай, ки мо дар назари дигар, мисол, миллатҳо мо паст бишем, ки шумо бигӯянд, ки шумо тоҷикҳо соҳиб надоред, пеши фалон одам гардани каҷ менед, пеши фалон одам гардани каҷ менед. Барои ҳамин масъаларо қатъи блогерҳоя хеш моне, ки дигар бачаҳо кадме гап мезана, ай назана, бигӯяд, ки намита кан, намита кан, бачаҳо ёрдам кунед. Агар шарт ака як бародара хай занан, мо ҳам зиқ шидем. Яке вақте ки мебинем, ки дар интернет ба забони русӣ гап мезананд, ба забони русӣ фалони ёрдам 2 миллион, 3 миллионам, ак мо айно гардани каҷ менем, як баъд мепурсем, ки моро дастгирӣ кунем, зурму ба одамо ба чор одами намерасидад. Ман бисёр, мисол, худам одами чиам нестам, лекин бисёр сахтам расид, ҳамин кора мебинам то имрӯза. Зинда боша, акаҷон. Як савол дорем. Дар Қазоқистон боше, номаълума, ягон гап неста, ки раҳо кай мешавад мошин кати Тоҷикистон рафтан? Агар ин масъалаи Қазоқистон, ина марҳамат, дар як дар академия границара бигзара, дар як моҳ ду бор, дар як моҳ ду бор мегӯянд, таърихи рӯзи якум то 15-ум ҳамин пасол меравад консул, одам шароит менад, бигзаронад то ҳамин дина парера ҳамин шунавидам. Не, ихе хитон аниқ намедонем, ки ҳамин раҳ кай ҳуй мешава. Мақсад, бе пасол, бе чам хел равем Тоҷикистон. Рафта омадеста дора, билета двойной Россия рафта омадест. Киш ҳамита мегӯянд, ки меравам бачаҳора. Ҳозир намондеста на ба мошин гузаштан? Не, мошин бачаҳо. Ака, ба имо занг мезанӣ, овозот вообще нафаҳмидем. Ҳазор раҳмати калон. Хай, иншалло, гапото нафаҳмидан бародаро, иншалло. Ака, ҳамчи бародар бирасоне, мисол, хиту бишине, маслиҳат куне блогеро. Меган хуб гандай дар байни дигар мардум пас задан итарам намешава. Зурут расид, бизан, зурут нарасид, як тоҷики хитапозиям бегунара. Аммо одам ягон чи надора, ягон чи надора, ки мегӯ ки биёи наем одаморо бине ба фалони биё наера бин. Хайям дар як торикӣ намегирам. Майли, акаҷон, зинда боше. Овозотон гум шудеста. Иншалло, хайр, гапото нафаҳмидам, бародаро. Фикри мана фаҳмиде, ба фикри ман. Ака, сад не, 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 ҳамаш 100% қабула. Зинда боше. Фикри шумо, ака, ки ҳамин ба забони русӣ нанависанам, хали ёрдамам, хали вая задам, шуд, тамом. Ҳай бай, мардак, сума. Майли, ака, зинда боше. А бача, бас кун, мардак сума дод. Мо ҳамихе мерем да, короче, ҳамичи хеле ки ҳозир ту нависти, братан, ки мардак сума дод, темаша бас кун. Мардак суми як каса додага. Ҳозир гӯш кардӣ, ки ай Питер зан задак ӯ бача, ки пули мара надода. Ҳамин бародаро ёвон хичон кофта гаштесиянша, пули ба ӯя надода, пули чанд бо ту мегӣ, ки бас ки видеора, братан. Муҳаммад Али ака, комментария. Салом, салом. Уна номероя навистестиям, марда. Ака, Иркутск биё, як қалам ватсап да парто. Абдулазиз буги, пули мардумат. Коля, мне нужна. Шадиев, Коля, мне нужна. Чё нужна тебе? Салом, салом, салом. Салом, ассалому алайкум, бародарои надромадагӣ, ҳама каса салому алайкум. Ана и ака гуфт, ки мақсад ҳамин чӣ гапе мезанем, ба забони тоҷикӣ худмон гап занем, дар комментариҳо нанависем, ки помус нада, исусу, ё ки яхел нанависем, ки мора задан, зад, ӯ зад, ҳамя бо баррасӣ нанависем, мега мақсад хондай дар куҷое. Бародар, мо дар шаҳри Питерем, бекор 10 кас дар як вагонем, ёрдам кунем, хайр кунем. Коля ака, ягон кор ҳастай? Ма бекор. Видеоро тамошо кун, ҷои кор дисе, ҷо ҷои кор ҳаста. Салом, Коля, ай Питер. Салом, салом, салом алайкум, салом, салом. Хуби, шукри Аллоҳ. Салом алайкум, сози, хуби? Давайте, брат, не подписываем. Коля, вперед. Раҳмати калом, брат, для детей. Чӣ гапа, ака Коля, тинҷи, амонӣ? Алло, алло. Касе буд. Салом, салом. Официально шумо баъзан мо намефаҳмед, шумо як гап аст ба ман. Конечно, конечно. Ҳамин мардак боши, ҳамин ин ҳамин гапҳо кати пеш нарафтем да. Ҳамин мардак бош, ҳамин мардак боши, якдигарӣ кати, ҳамин дастгирӣ якдигарӣ кати бошем, бай хуб неста. Че мамура талкат мекунӣ? Мардак бош, ҳам мардак ай зуруш нараса, чӣ кор мекуна? Ба права чӣ шуд? Права баро нашуд, чота ма да дилум назад. Ака мега, хондан дар кораи хеухе. Ана хай, рост мега, полный гапоша гӯш кардем. Ҳозир мега, сахти бад рафтеста, мега, аяма хубус лучи бихонам. Ассалому алайкум, якҷода кор кардем, шумо надодисем. Комментариҳо дар ҳаста, номеро ватсап да, иншалло, возможно шуд, ҷавоб метиҳем. Алло. Салом, салом. Номеро татаи манба, ака. Номеро дар таи комментариҳо ҳастай, брат, успеть намекунем всё равно. Салому алайкум, брат, масъалаи права гап зан, ака Коля. Масъалаи права ай ҳама хубаш хондан, бо мегум хондан намеша, мега сахт рафтестай, мега мақсад ай ҳама хубаш мега бихонам, теория аз ёд кунам, мега экзамена тамом, ягон ҷои қиниш нест, бихонен, ҳама хубай. Просто так пула набарен, натиен ҳар касда онлайн роӣ накунен. Салому алайкум, брат, масъалаи права, масъала, ака Коля, права замина худам сдавать мекунем, гап нестай, ватсап да навис, иншалло роӣ мекунем. Як одам занг зад, як кас дигар гуфтем қабул мекунем, ду кас, брат. Салом, бародар. Салому алайкум, брат, масъалаи права. Масъалаи права касе ина желание дора реально хондания, ҷои мо рафтагӣ мера мехона, дар як моҳ се бор то чени якним моҳ гуфт, иншалло хона, агар гуфт чӣ мекунем, праваша метиҳем, се бор чор бор мебия, тамом. Номеро тароӣ кардем, скриншот кунем, брат. Биё, хай, як бор номероро нависам. На номероро нависам. Мегӯям права кадан бош, ягон каси дар ҷо дошта боша, аввал мақсад занг зане ку номеро шуда. Алло, лаба, ва алайкум ассалом, бале, ака. Чӣ кор кардаги, сумотонро надодагиам? Фасад задаги? Чанд сума надодам? 1 200 000. Чанд моҳ кор кардем? Чанд касе ки 2 моҳ кор карда, 1 200 000? Ҳашт кас. Ватсап да алоқа даем бурем, иншалло, Алло нигаҳбона. Алло, одам бовариш. Алло, алло, ака Коля, падару модарам раҳмат. Видеои нав мебурояд, шеруи нав. Телефонам вайрон шуд. Алло, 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 телефон рус кардам, беҳад занг телефонӣ дору, телефон рус мекунад. Ана ватсап да бисёр занг мезанам, ҳамин ватсап да бисёртар ответ мекунем ё ки инстаграм да. Алло, ва алайкум ассалом. Не, бародар, Алло нигаҳбонат, ватсап да фақат. Алло, лаба, ва алайкум ассалом, шукри Аллоҳ. Салому алайкум, ҳазор раҳмати калом, бародар, зинда бошӣ, ҳазор раҳмати калом, брат, майли, Алло нигаҳбонат. Алло, лаба, салом, бародар, салом, зинда бош, ва алайкум ассалом. Гӯш кардестам, бародар, чӣ хизмат? Бале. Гап зан. Ина оз бес ина гӯш ки эфир да боши, мусалмон ёвонӣ занг заиста, гӯш ки чӣ мега. Алло. Салом алейкум, бародар аҳли ислом. Ва алейкум ассалом, бародар. Чела ака, коля созӣ? Шукри Аллоҳ, ака, дар эфир штагиум. Як гап гуфтанӣ бум ҳаминҷа, бахшиш. Масалан, рафти ҳамун кори бародармона буд кунӣ, 40 000 гирифти додӣ. Худованд гуфтаниум, сафи ҳамин хел бародароро дароз кунад, Худованд баракатша бинӣ. Як чи дига гуфтам, ҳазор раҳмат, ака, як чи дига гуфтам, пурсам. Ҳамин пеш айхир я бародар ёвонӣ занг зад, ки ҳам мақсад ҳамура ёвонӣ нагӯен, дига хали мақсад ном дора исис. Ҳамин дар шумо чӣ гуфтани, ака? Ман гуфтаниам, ки мақсад фарқ нест, ёвонай, ҳисорай, кулобай. Мошалло. Боша набоша, и бояд мақсад, агар ки ҳамун қонунро вайрон кард, бояд баъд ҷавоб бугӯяд дар ин қонун. Фарқ надорад, ки ёвония, кулобия, ҳисория. Мошалло, мошалло, ака. Мақсад мо вая барои чи ҳам хел кардем, ки бибина мардум, фреби авайда дода наша. И касе ки фреби авайда дода шудаги, ҳамои дард мекунада ҳамин кора ба худам. Бале, субҳан Аллоҳ, Аллоҳ шуморо ҳамин хел кардагия, мақсад шуморо сабаб кардагия, шумо дастгирӣ мекунед ҳамин хел дигарира. Мо бояд дар қомати ту нафарот рост бистем. Ана хеле занг мезанан, ака, меган, авая намони, хеу хе видеоша нак, як хеле сина хеле гапҳои лишний мезанан. Мақсад ҳаминҷа ки сӯхтестай, ҳамин бо бародарои худмон, ки аваё бовар мекунанд. Мақсад худаш 30 000 ойлик мегира, намегира, 30-40 ҳазор, 30 000, 40 000 давай додагиан. Ин ҳамин номи ман чанд бор дар ҳамин шумо занг мезанам, ака, мака меши, додар меши, шумо да подписаться кардагиём, Коля, Коля таҷик ду, шумо да подписаться кардагиём. Масалан, шумо любое время занг, барое ки кори ҳақ мекунӣ, ака. Ҳазор раҳмат. Аллоҳ дӯст медорем, ҳурмат мекунем. Ҳазор раҳмат, акаҷон, Аллоҳ аз шумо розӣ бошад. Ба ҳам хотир гуфтам, ки Аллоҳ аз шумо розӣ бошад, ки то ҳам кор мекунем. Мо ҳам мисол ҳамин хизмат чид, занг бизан, бародар, мисол бугӯем, ин ҳама метро Щёлково ки зиндагӣ мекунам. Ман хеле ҳавои даҳана мекунам. Ин ман худам айёнум, номи ман мусалмон, айдеоти Ҳасан Ҳусейн. Ин ҳам метро Щёлковскидум, инамҷа стройкада кор мекунам. Гуфтанӣ дорам, ки ҳамин баҳри мардум, мисол, любой одам, любой ки ҳамхе кори проблема ки мисол кард, мисол қонуну вайрон кард, вай ҷавоб бугӯ бояд. Ака, ами кадоме ки ҳаста, вай стройкада кидать мекунад, дар куҷо кидать мекунад, чи чӣ хеле кидать мекунад, мо суратҳои ҳавоиам мемонем. Мақсад дигар бародаро бибинанд, дар кидати ҳавай, мақсад дар боварӣ ҳаваё надурояда. Мақсад ам бишиносанд шасраза, ки ҳамин одам фақат фреб мекунад, мошенник. Ака, ман ҳамо телефон ҳами громко қабл як гуфтанӣ дорам. Громко да, ака, бугӯ. Ин ҳамин бародари мо Коля, ман бародар, ҳамин бародармона фақат тамошо мекунам. Бародаро, ин ягон ҷои зазор надорад, ин гапҳои ҳақ мега, кори ҳақ аз бурости Аллоҳ мекунад. Худованд шумо одамо ҳамин бугӯем, ки мисол Худованд тафи ҳамин хел одаморо зиёд кунад. Бо дар кор шува намехе, бо бирем дар бири мардак рост бошем, ки мардак корша буд кунад. Мо, машаалло, бояд ҳамин хел зиёд шем. Алҳамдулилло, Худованд ин хел одаморо фиристад, ки мисоли одам сабаб шида, ки дастгири тоҷикоро мекунад имрӯз. Гӯш кунем, бародаро. Яви чӣ нависта Иброҳимҷон Мусалмонов нависта, ки ту чӣ ба дигар гапа мебарӣ, кори бародаро чӣ шуд, 1 200 000-а мега, инсоф дорӣ, ту фақат кори 50 ҳазораро буд мекунӣ. Як бор, брат, биё худат кори 10 ҳазораро буд ку як бор, ба мефаҳмӣ. Ама вақтра гӯш мекунӣ, ман 100% мефаҳмам, ака, ман 100% мефаҳмам. Меги кунам, меги ки ман як рӯза 4000 проблема буд карда наметавонам публично. Ман с тобой, с тобой 100% согласен. Ин тоҷикои худмон шери нар мехоҳанд, ки ҳамин ҳамаш як рӯз дар корш буд шаваю, ана мақсад рави любой ҷо. Боз ин ҳамун мардак навистеса, 1 200 000 қарздора, мери уҷа, чим чи гапа, чим чи кори дига, ёша намефаҳмам. Кора бародар саросема шудан дар кор неста. Кор занг зан. Ман худум як бори дига мегӯм, ки ака, гап дар ёвони ҳисорӣ намера, бо ҳамун темада медаром, гап дар ҳисорӣ ёвонӣ намера. Ин 100% касе ки кадом, мисол, аз кадом шаҳре ки бошад, чӣ коре карда бошад, дар назди қонун бояд ҷавоб бугӯ. Охи, ин фарқ нест, ки ман ёвонию ман ҳисорию ман. Ака, кадоме хали бадбахтӣ мекунад, кадоме номардӣ мекунад, видеоша бировардан мегирем. Алло нигаҳбонат, акая бародар, беҳад бисёр занг задиста. Ака, ман ҳами гуфтанию, ки Аллоҳ ба ту розӣ бошад. Ҳазор раҳмат. Хеле ки ҳастам, хе продолжать кардан, ки ягон одама гӯш накун. Тамом, брат, ҳами хе рафтан. Ба худо, ман тира мебинам, боз дуо мекунам дар ҳаққат. Гап нест, раҳмат, гап нест, раҳмат, брат. Ва ҳамин номерои мара сохранить ки, мусалмон ёвонӣ. Ман чанд бор Ман сохранить кардагим, акай мусалмон, сохранить кардагим. Бо бовар накунӣ, ина дар экран мондум, дидӣ? Тамом, алло нигаҳбонат, ака, беҳад бисёр занг омадист. Алло, шукри Алло. Бале, ака. Ҳамин одамо занг мезанад, яхеш меган мара фиреб карда, яхеш меган хираку. Ҳамин тоҷик хидмона ку, айби худша, барои ки ҳамин этап қати маслиҳат намекунанд. Э, мошалло, мошалло. Метарсанд, гуфтан метарсанд, мега кор аҷаб, мега дига одамо метарсанд. Бекормон шикни мегирем, калонтар гуфта ку, ам калонтар мешава, ахирон калонтар фиребш мекунам ва калонтар мерава ягон ҷо дига. Ҳазор раҳмат. Айби худшона, ина худшона фиреб мекунанд дар ин дуру. Барои ҳар одам наметони гап зада, соҳиби хона я одам медони сагира биё қади корта маслиҳат. Акаҷон, яхе бародаро занг мезананд, мегӯянд, ки ака, мо ҳамин хел ҷода кидат хӯрдагем. Мегӯм, ҷод куҷоя? Мега, намедонам. Ишта чӣ мегӯян, ака? Ҷоша намедонам, яхеш ҳаст, акина бесаводиш, бари бесаводиш, ки ҳамин як ҷо мерава, ҳам бимиҷона, ҳам бирам бимиҷона, милисана қапондара ки корта бирам бидурум. Намехона, даже дар таблицо ҳаст, чи дигар калон территория ма дуромдеса рафта тара турума бидурам, ишна чи меба. Ҳазор раҳмат. Ҳама вақт мегӯем, бародаро, ин ҳами акам бо гапи рост гуфт. Мақсад, ҳушёр бошен, пеш соҳиби хонадам хеле сартона хам накунен, реально хеле. Хона меояд, соҳиби хона меояд, дар паропар мезана, ису мепара, ки бутаме иҷори хеке, ки соҳиби хона бутаме иҷоро беге. Охай, соҳиби хона мега, худо нест ку, одама ранги мо ҳамон ая инсон, ая ё чи нест, ҳамон бифаҳмон, мефаҳма, пул бите, хона пул рой мекунад, чӣ дорам. Фиреб не, охи, бояд пули кор кардаги, тамом, хел фиреб бояд. Мара просто пул бите, мегӯ, ман бисёр кор мекунам, ман обед бисёр мегирам, ман медонам, ман медонам э мегӯ, пул бите ку, чӣ мегата, пага мега, завтра или послезавтра, недели мега или выходные мега ку, не, ман срочно пул рафтам, хона пул рой кардам. Ҳами ака, оз бо ман мегум худам, ина бо хитам гуфтӣ, и ами уважение мо, слабости моро нишон додиста. Вақте ки мо уважать мекунем соҳиби хона, дядя, брат, ана хали гапо мегем, ай ҳамин ҳолат моро слабость хиёл мекунанд. Бале, бегуноҳро уважать мекунем, худмо худмона не. Ҳазор раҳмат, гапа дуруст, ака, зинда бошӣ, акаҷон. Беҳад занг бисёр омадиса, иншалло алоқа дорем. Рост, ака, зинда бошӣ, Аллоҳ нигаҳбонат. Даво, рост. Алло, лабай, гӯш мекунам. Салом, салом, шукронаи Аллоҳ, марат. Ҳамин мардум бисёр пурсидеста насчёт права. Я одам мекуна насчёт права, чӣ қати гап занам бачора? Ҳамон одам мекуна, бародар, ҳамон одам чӣ корае худиш? Ҳамон одам чӣ корае худиш аввал? Ҳамон одам чӣ кора боша, брат? Одам я одами мусулмон, я бародари тоҷике, мо дар онҷо паспорт кардем, гирифтем. Ҳамон фаҳмидем, ки права мардум нигоҳ карда, мардума права кардистай, ҳам кардистай, ҳам бисёр замина права кардистай, замина права кадем, праваи тоҷикӣ дорад, ами карточка ана мерава, переэкзамен сдавать мекунад, рӯзда. Ана ними пулшам метавад, ӯ ҳамун шаҳр дар семья, зиндагӣ, ҳамун оилавӣ аст. Дар куҷоя ин кор, ака? Мардума ёрдам мекунад, права када додеста. Ин бачаҳо кадомиш залулай, кадомиш ки ана кабания реальный, не ки раҳаш дуртарай, Мордовия дай ку тарафи Рязан. Ана Мордовия, тарафи Рязан. Хай, шаҳр нест, раҳаш мақсад дурай пура. Ҳамун бачаҳое ки тарафи ҳамун Рязан, ҳамун Мордовия дай ҳаваё меран мекунанд, бародар. Хуб мешуд номери ҳамун мардака мегуфтӣ, баъд онлайн пул мул роӣ ки намега охи халин. Не, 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 реально пешиш гав мезанӣ, мардак 5 вақт дар масҷид, мардаки мусулмон, мардаки хубай, хеле мошенник нест. Ман дар ҳамҷа паспорт гирифтам. Номерои ҳамун мардака гап зани, ҳаминҷа бародару зан занам мешавад? Ман гуфтам қади худат баъд яъне вай гап занам, аввал худаш худат. Ман бародар, ман мардак бури гап мезанам, ман поток зангиш мезанам, баъд аввал худат зарани хади гап мезадӣ. Не, бародарҷон, ман ба кала намегирам, барои чӣ ки беҳадоз ҳеҷ када боварӣ нест, фреб бисёр рафтеста, мардуми худмон ҳама фреб кардеста. Мақсад ту ман бояд правильно фаҳмӣ. Кадоме мекунад напрямой, агар хоҳӣ номерша мемондем. Таги ҳами кати ҳамо ака маслиҳат ки, кати ҳамо ака маслиҳат ки таги ҳами видеода комментарияша навис, номерои ҳамо акара, мақсад напрямой қасбуроян чақчақ кунад. Пага ака як касароӣ мекунӣ, як чӣ мешава, мисол намедонам, ҳамон проблема мешавад, дар кор нест. Таги ҳамин видеода комментария ки номерои мо. Ман гӯш Алло нигаҳбонам. Куҷоида кор мекунен? 10 рӯз кор карден, аванс. 20 рӯз кор карден, олика президент гирен. Мақсад ҳамин кида наша. Э, барои кори ҳамун бачаҳои бин, ба худо гандан омарди кардести, ба худо. Хай, ту рав марди ки охи шаҳр неста ку ҳамаша ман бинам, ту рав бин бохи. Парен, парен, салом. Э, бача, кори ҳамун бачаҳоро бин. Майла, мебинем кори ҳамун бачаҳоро. Ту шин смс нависта, шин ту мо кори ҳамун бачаҳоро мебинем. Ту бародар нестӣ? Ту ҳам рав бин охи. Салом, салом алейкум, амин. Номерои права мекардаги абуна. Гуфтам шаку менависа худаш иншалло. Алло. Алло. Шукри Алло, ака. Худо ба шукр. Гӯш кардиста масъалаи права. Инам оз як бачак зан зад, гуфт дар Мордовия мекунанд, гуфт як шиноса, як бародари мусалмони худмон. Мақсад мо вай попросить кардем ки номерота дар таги комментария мон. Ҳамин видеоя таги комментарияша мебинен, иншалло меоем. Ман Алло нигаҳбонтон. Гап нест, ҳазор раҳмат. Эй бародар, суҳбат. Аммо номерои ман, ина номерои ман. Ин номерои Коля. Бале, ин номерои ман. Алло. Ва алайкум ассалом. Шукронаи Алло. Гӯш кардестам. Ами мисол як чанд кас мега ки оз на мақсад билет Узбекистон арзонай ку ака. Мақсад меган агар метонем, мисол на мо метонем, мисол Узбекистон паре, ай Узбекистон мақсад такси қади то мақсад Душанбера бирай, мисол то границара бири ва уз чи? Не, наметонем. Границаи Узбек моро мемона бидроем мо бубуроем. Не, наметонем. Наметонем? Не. Ягон мисол Қирғизистон мешава ба мақсад через Хуҷанд бубуроида? Чанд бародар, чанд бародаро рафтанд через Қирғизистон. Ман рост дигар маълумот надорам дар ҳамин бора. Аниқ намекунем, мақсад як ёрдам кунӣ ака бародарам, мисол табиӣ чи ҷабри бадайда. Хай, сабр кунем, вай хуб неста, амира ӯ шавам, ака сабаб ба мошино биравем. Не, мақсад не, мо аким не, рости гап даду бародар рафтан. Я камта проблема дорам, барои ман пурсидим да, аким мо рафтан нестем иншаалло. Маълумот шуд, гап мезанам иншаалло. Барои чӣ ки ҳозир Ами ани хака ами да прямой эфир аз амира бугу нашуд ами ака. Нашуд ами хона рафтан, а? О, акаҷон, ништяк. Ойна Қазоқистон айна пурсидем, Қазоқистона пурсидем, гӯш кардӣ ба фикрам. Негӯ. Қирғизистон ами мегам ҳозир билет 17 000 короче. А узбако чанд чи паридан ака? Қирғиз паридан, а қирғиз узбак даромадан, хичо даромадан. Агар хали шава, мисол морам ами мисол ам. Я бародар дар оз бес агар номеро шавем, я бародар дар Қирғизистон мо ҳамура занг мезанем. Я минут. Оз я минут. 361 аст. Бародари нав даромадагӣ, салому алайкум. Агар қин нашава, ҳамун лайка як бор зер мекардем. Гап нест, кулля ба пеш, Аллоҳ зинда бошӣ, брат, шумоям ба пеш. Одинаев, салом алейкум, бародар. Брат, як саволи муҳим дорем худатон. Дар куҷои кадом шаҳри Қирғизистон даем? Бишкек да? Ҳами ягон хабар намедонед ки ҳаминҷа бачаҳо бипаранд бираванд Бишкек, ай Бишкек ба мошин хона рафта мешавад ё намешавад? Барои ба ҷое мешавад, хеле хатме. Дора роҳое ки мешава рафта? Дора, ба ҷое мераванд. Чӣ хел акн? Ба дигар страни меҳрабон мебаранд, ба ҷои шуд. Азоб аян лучи нараванд, ам хел? Карантин ҳаста уҷада? Пиздец карантин. О бача. Майли, ака, зинда боши, Алло нигаҳбон. Ман. Ман. Алло. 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 Гӯш гӯш кардам ака дар Ютуб. Ҳамин бародари мо дар Қирғизистон, шаҳри Бишкек да кор мекунад. Хайна гӯш карда бошӣ. Саволта ответа гирифтӣ, мақсад роҳ ҳастаю аз бинай лучи нараванд мегӯянд. Гап нест ака, дар паноҳи Аллоҳ бошӣ, акаҷон. Дудовой дори худо чи дудовой дори ган ҳозир як кори 20 000. Ҳазор раҳмат ака барои совет. Саломат бошед, даст. Саломат бош. Гап нест, аққуратота чӣ гапе дори аққурат кардан? Даста дар намекунад қабишо менависӣ, братан. Насчет права гап мезадем. Я бисёртар шаем ҳами лайка шатакати почакати ба любой чизани нами я бисёртар шавем 364. Масъалаи права гуфтем, бародар, хондан дар кора ҳама хубаш, роҳи осонаш хондан дар кора, теория аз ёд кардан дар кора, экзамена худат сдавать мекунӣ, ҳам арзон меғалта, ҳам мақсад уверенный, фиреб намехӯрӣ. Ассалому алайкум, брат, номерои телефонта навис. Бародар, ҳамҷа як гараса номери телефона ҳамҷоя бихонен, боло кунен. Насчет права гап зан. Насчет права гуфтестам, бародар, ки официально мерен, мехонен автошкола, беҳтарин кор мешавад, ягон кас кидать намекунад мақсад. Ассалому алайкум. Брат, номерои телефонта навис. Пурри номери телефони ман ҳамҷа, бародар. Ки аққурат мекунӣ? Э, Гулнисо, я заблокировать кардам дар кора. Тоба кардам, бояд карта монад, телефон монад, Ягон кас пул напартояд, ягон кас должен меофтад. Хеле бухтон мепартояд, ман ҳайронам, ҳамиро ганда кардам. Алло. Ва алайкум ассалом. Шукри Аллоҳ, 100%. Ду чира пурсем. Ина номерема. Ҳамин шумо ҳамин ният дошта боша, ҳамин гӯё ки ҷиқидагӣ ҳамон лайк. Э хай, намонед шумо, ҳамин шумо да иҷозат, ҳамин шумо наҷиқи лайк. Ина 710 бародар лайка ҷиқид, шерина. Вай аккаунта уй кардагӣ, охи аккаунт уй кунӣ бояд, баъд подписать мекунӣ охи. Тамом, гап нест, оли мебинем иншаалло. Ҳамин меги ки мо ҳамин ҷиқидан мехоҳем, ҳамин худаш уже гӯё ки ҷиқидагӣ. Алло нигаҳбона. На. Алло. Алло, здравствуйте, Коля. Здравствуйте. Можно, слушаю вас внимательно. Вопрос скажите. Самое лучшее бы, если вы звонили бы на телефон, потому что если сейчас кто-то мне будет звонить, ваш голос пропадает. Да. Или пока никто не звонит, говорите, я вас слушаю внимательно. У вас попросили деньги. Он таджик. А вы откуда? А, хорошо, я вас слушаю внимательно. Очень приятно. Угу. Угу. Если вы не против, я свой язык я буду говорить, потому что как бы у меня мои земляки, все мои подписчики, основном, я буду могу просто говорить им, что им было слышно, о чем я говорю. Алло. Я услышал. Короче, я бародар тоҷик, ами занас будай. Зан шаҳрӯз ваъда карда ки биё мошин гир, мақсад хати зиндагӣ мекунем, исисаман иштак мошин гирифта дода, уй хӯрда ю бача. Скажите, пожалуйста, что за машина у вас была? Алло. Еще раз. Volkswagen Универсал. Как его зовут? Этого мальчика как зовут? Рахимов Абдузакир. Все ему Заир говорят. Рахимов Абдузакир, да? Да. Посмотрим, если что. Его номер знаете вы? Алло. Он все номера телефонов сбросил в этом году. У него, он каждые 3 месяца как проститутка меняет номера. Вы какой-нибудь номер хоть знаете сейчас? Который у него раньше был? Ну. Знаю, а который сейчас, я не знаю. Хорошо, вы отправляйте нам этот номер на WhatsApp и фото, если что-то есть у вас, отправьте, мы поговорим. Хорошо? У меня паспорт есть его. Все, отправьте, пожалуйста. Можно на WhatsApp отправьте, мы вам ответим. Хорошо? Все, до свидания, всего хорошего. Спасибо. А вам какой, таджикский или международный? У меня и тот есть. И тот, и другой. Легче будет его найти. До свидания. Спасибо, огромное спасибо. Благодарю. Эх, Худоҷон, эх, Худо. Дунёи фреб айда, ҳами дунё на самом деле ҳама як кас як каса фреб, як кас як каса ҳам хеле рафтеста, короче. Кадоме ки ҳами фребо дар ғалтидаги, ҳамо худшон мефаҳманд, кроме ба ё ягон кас дига намефаҳмад. Коля, мо нав номро дар номеро ҳамунҷа ҳастай, бародар, камтар бардорем, мебинем. Ҳама каса як бор дига салом, бародарои нав дуромадагӣ, лайка як бор меҷиқидем. Кадоми нав дуромадагӣ, масъалаи права гап задем, масъалаи кидать ҳар рӯз на камтар ай 100 кас, 200 кас гап мезанам. Мақсад ина чӣ хеле ки мебинед, ҳама инами кидать кардагиёям. Ҳама инами успеть намекунем. Мақсад, як хеле жда ответием, кадомида ки ответ додагӣ нестем, хафа нашава, иншааллоҳ курша буд мекунем. Алло, ва алейкум ассалом, шукронаи Алло. Москва да очираде. Ҳамақа менависам, номрота бо мепурсанд, ҳамақа менависам, номрота бо мепурсанд. Тоба, тоба. Ака, аҳамият наметиши, бародар. Шумо ай кадом шаҳр занг задисти, акаҷон? Ман да Москва, Московский областам. Ами ба наздики, ака, рафти Владимир област, ҳати ҳамин як одам, акаи Суҳроб ном дошта, бо худи нашуд право. Ҳамҷа қати ҳамон бано бо Абдуқаюм ва Абдувоҳид кида набуд? Ака, акаи Суҳроб кати мо худаш тоқа вохӯрд, худаш тоқа пеши мо омад, мо қатшро охирӣ кардем, ҳама гапоша гап гуфт. Ози вазбин рафтеста масъала. Мақсад, накунен, хонан, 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 теория аз ёд кунанд, экзамена худшон сдавать кунанд, мо ёрдам мекунем. Як сол мешавад, ман ҳамонҷо рафта, ҳамон ҷои шумо рафтагӣ, намедонам, ҳамин акаи Суҳроб алоқа дорад ё не қати ҳамон ду бачаҳо. Якташ Айхуҷанд мешавад, якташ Айкунибодом. Ҳамон ҳайвонота ман 83 000 додам, таги чупашки гирехт рафта, хонаш рафтам, даже айхонаошам пуч бардошта гирехта рафтам. О, бача. 83 000 додам. Номаш чӣ буд, ака, номаш чӣ буд? Якташ Абдувоҳид, Воҳид ном дорад, дуюмаш Абдуқаюм. Да ҳами Владимирский област, Владимирский област, да? Владимирский област. Абдуқаюм дар ҳамонҷа муаллими вождение шуда кор мекунад. Ман ҳамҷа рафта вождение шудагӣ. Ман хак ҳайвоне ки каран гирехта рафта, ман қабидам як бор ваоя. Илтимос кард, акаҷон, гуфт, занам таваллуд кардаги, 10 рӯз вақте, ман пулата кара медиҳам, гуфт. Ман ҳамин кара сар додам, баъди 10 рӯз хонаш биём, агар ай хонаш хеле сад рафта дига шавад. Хай, Худованд як киози ҳамин гапҳои шуморо мефаҳма, зангтон мезана, бармегардона пултон, ака. Не, ман ягон рӯз меёвам, меқадир намеран, меравам, данни паспортошон ҳа, бигирезан, бигирезан, чиха бигирезан, хеле одамо дур намеран. Иншалло, ака, иншалло, меқапем. Ҳамин гапи ман мегуфтаги ҳамин буд, ки бачаҳои дар прямой эфир як гап менависад, ҳаминҷа бихонем, фақат як савол мете, як савол. Э, чанд бор навистам, э, ҳамин номрои Коля, ҳамин номрои Коля бо мепурсам. Ака, саломат бошед, Коля, саломат бош, брат. Ҳазор раҳмати калон, ака, зинда бошед, Худованд нигаҳбонтон. Бародаро, мо бояд камтар ҳушёр шавем, мақсад, ба фреби инамхали бадбахто нағалтем. Инамхе фреб мекунанд, иш занг мезанам, мисол, ман права мекунам, ай дурӯғай. Ина мо дина рафтем қати маълим, парелӯз рафтем, дина 2 рӯз ҳамунҷа да будем, гап задем, маълим мега, инамхе бихонанд, мо, мақсад, сабуктар ёрдам мекунем, чунаки, мақсад, бигиранд ҳамин правошона. Ҳатта хеле гӯӣ ки ҳамхе биё пулате херав, хеле гап нестай. Мо бисёрмон мехоҳем, ки ҳамхе осон гирем ҳамин правара, мақсад, равем, пулатиему права гирем. Хеле гап дар ягон ҷо нестай, лучше накунен ин кора. Ама хуб, салом, сози, Колям, шукри Аллоҳ, чун омад ҳунар айтиябра. 314 кас. Ки чӣ савол дора? Гап занен, ҷавоб метиҳем. Ту олиомда ҳамиҷа. Бале, бале. Салом, бародар, даҳ бо шуд, проблема нет. Скажите, может, кому-то деньги кинули, может, кому-то. Ҳамин гапҳоро гуфтестем, бародар. Беҳад проблема бисёр, ака. Сози нағзи, шукри Аллоҳ, мешавад соз хуб. Шукр, шукр. Ака, коли аз суми моро гирифта гирифт. 340 000. Кӣ гирифт гирифт? Алло. Шукри Аллоҳ. Мошаллоҳ, ака, правильно. Ҳамина коре ки публичный шид, коре ки публичный шид, намеост эълон мекунем мардумда, ки ина Владимирская область, ина фалон фалон гаи фалон одам права мекунад. Ту чӣ хел ки сагу бузу гӯспанду СБ МСБ МВД куша мекунанд, дарҳол мераванд ҳамун кармушкае ки ҳамунҷа тоҷикора пул додестияну права кардесан. Вай гуфт, уҷа гуфт, хали гап неста, ака, гуфт, то нахонам неста хали права. Мардум мега хондагия наметавона гирифта, мега ин мардуми худмон беҳад бесавод. Ҳамо бародарое ки ина дар Первомайский, дар Измайловский бульвар, як бародар дар автошкола кор мекунад, тоҷикои худмон, як тоҷики дигар Балашихада кор мекунад. Ино ҳамқа хизмат метавонанд карда, ки я экзамени внутренний ро, я исуси ягон айрӯи доништа зиёд карда. Бале, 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 бале. Ёрдам киҳанд. Дига мардума бирасон, ки ҳамин хуб нестае, ки ҳамин правила ро бихонанд. То кая ҳамин мардум баъд мегӯянд, ки фалони авария кард, рафт. Барои чи авария мекунад? Барои чи тамия правара метия, мерава, мегира. Даҳами қирғизо, даҳами қирғизо қонун баромадагие, ки праваи национальный, праваи худшон қати кор кунанд. Праваи худшон қати таксирам кор мекунанд, автобусам кор мекунанд. Аузу билло, 50-60 проценти ҳами авариёи ҳами Москва, ҳами чордаи хумон, ҳами сиёи хумон, ҳами қирғизо кардесан. Барои чи гӯспанда мекард, қирғизон правара гирифт, омад. Бале, бале. Рост дар болои таксиши, дар Опели нав метиҳанд, ё ки ягон Volkswagen, ё ки ягон Камри пачка мегира, мезанам кадат, мошина намешуди, чӣ хели мошинае. Барои ҳамин илтимос дорам, ҳамин бародарои худро бирасон, ки бихонанд, бигиранд правара, хеле хариданака партоянд. Хали гуфтестем ку, ака, ки мақсад бихонен, бихонен, беҳтарин меша, ки бихонен. Ҳам уверена, ака, мақсад ки хондеста, ҳам медонад, ак ҷо мехона. Мақсад ҳамин любой территорияда наздикиёшда ҳаста автошкола. 100%. Агар ёрдамам ки битӣ, мисоли габи хелайда, иҷа ватани отаочаи мо утинестай. Ози ҳами кора даст мегири, пеш фалон рӯй мекунӣ, ҳами кор дар ними раҳе, ки кор ба як моҳ, 2 моҳ буд намешавад, мебинӣ, ки начальник алишид ё ки начальник фалон ҷош алишид, агар ба меён каштаи тира меқабанд, ки пули Бале, бале. Ҳозир, ака, бовар кин, ҳами ватсап на панҷ шаш кас мега, ака, ҷои кор дорем, мақсад ҳамин ҷои кора эълон ку. Бовар ки, дилмо намеша, ки ҳамин ҷои кора эълон кунем, пага ки мера кидать мешава, чӣ мешава, дар бало ма мемонум, мега ҳамун ҷо. Эълон ку, бугу ман кордор нестам, бародаро, як гап шид, мисол ҳамин одам кафолат метия, кафолат шам одам худаш бития. И кор, ягон кори хеле чиро ба кала нагир, ки мардуми худмон қад бениҳоят. Ана ҳамин мехоҳем, ки ҳамин мардуми худмон да фаҳмонем, ки мақсад ҳамин мардум бифаҳма оза, ки то кай мо ҳамин мемонем. Ҳамин як ё ки ина як бародар занг зад, гуфт, ака, ман ба худо бригадирам, мақсад ягон бор ҳақ нахӯрдам, ҳамин пулошона вовремя медодум, вовремя медодум. Як бор, мега, манам кидать кардам, мега, ана хай ауҷа биромадан рафтам, бачаҳо, мега, ман худмам кидать шидагим, ҳамаш, мега, мара занг зада ҳаққора дора, на очам мондиста, мега, на занам мондиста. Рости гап, ака, ака, на гуфт, ҳеҷ када ҳечи ҳамхе фаҳмон, гу ҳамн бародаро, ки мара ҳақорат кардастан, медонанд, гуфт, дигар номершам сохранить ам накардем, ака. Мақсад ҳамун тоҷика, ака, мо бояд фаҳмем. Хай, ҳавай кидать шуд, гуфти худат, ки падари мо неста, вай прораба ки ҳамун бача хост, ки ҳамаша кидать кард, мақсад ай бригадир сар карда. Ана и бачаҳои худмон ҳавая қабидестан, ки ту моро кор овардӣ. Ҳамешам илтимос, бародаро, ҳамеша ба назар бигирен, мақсад як бародари худмона нақапен, наоборот, дастгирӣ кинен, ҳамун прораба биқапен, чем ира қабида ҳақорат карда, чӣ кардана. Хеле хуб мешавад, хеле хуб мешавад, ки ҳам бачаҳои хумо вақте як корро даст мегиранд, вақте ҳам каладардо ягон договор кунанд, ки пага ҳам договор хушон я суд судай суд пеши адвокат. Ака, мепурсем бачаҳои худмона, мегӯем, чи да ягон чи доверенность, ягон чи дорим, доверенность мегӯм, ном чи па договор, мақсад ё ягон факт, ягон далел дорӣ, ки ҳами пули ту, мақсад, ҳамуқа қарздора. Мегӯям, ҳамҷа суратош ҳамаша дорум. Фаҳмиди, қадар чӣ кор карда, кор накардем. Ака, Алло нигаҳбонат. Мо ҳам эфира анҷом метиҳем, намозам наздик шуд. Иншалло, алоқадаем, зинда бош, бародаро. Ҳазор раҳмати калон барои дастгиритон. 813-та лайк шудага. Мақсад, барои права ҳамаам ҳами тарафдорае, ки бихонен, лучше бихонен. Шеро нар чем ҳами як бадбахта пул рӯй мекунен, 40 000, 50 000 айдимаш медави, у қадар нервита ҳайф мекунӣ. Айвай, хубаш ҳами равӣ бихонӣ, вай хуба, чем иқа кашокаши, иқадар даводава. Вақти намозам наздик шуд. Алло нигаҳбони ҳамат коля. Як чи бафаҳмон, ами марда да проблемаш. Ами ака, чудо лаба, акаҷон, чо кунам, ра? Шукри Аллоҳ. Ком масъалара? Гуфтам ку, ҷои кор боша, занг мезананд. Ҳамҷона тай комментариёда номерора мо. Ӯ ки фан 10 000 ози, брат, иҷа як пулои мондагия. Мақсад, ози вайоша бибинем, иншалло, занг мезанем, вайшам я телефон мекунем, ба телефон, иншалло, ҳал мекунем. А ин мега, ки мара ки метарсони, чи мета басимон, як чунон угрожать мекунад, ки Хайф, чӣ кор кунем, брат? Як гарасод одама, як гарасод ба худам. Иншалло, номероша роӣ карда бошем, занг мезанем. Алло нигаҳбонат, брат. Эфира ҳозир бояд бикушам ман. Бародаро, наводр омадагиҳо, салом, бародар, салом бошед. Братан, извини, номер WhatsApp отправь, хотел позвонить тебе. Шодмон Шарипов, биё, як бор дига номерро роӣ кунем. Ина, брат, номерро роӣ кардам. Мақсад, ҳозир эфира мекушем, бародаро. Кадоми? Алло. Я сейчас в эфире сижу, я сейчас молитву почитаю и как освобожусь, вам отвечу. Хорошо, саломат бошед. Бародаро, фақат ҳаракат кунед, дар фиреби ягон нағалтен, худтона эҳтиёт кунед. Сарбаланд, хонаобод. Мекунем права? Не, ман намекунам права, мазаш беҳад хинди бада вазъияташ. Алло, илтимос, илтимос, беҳад зарур. Бародаро, ҳазор раҳмат барои канали дуюми маро дастгирӣ кардантон. Беҳад, беҳад хушҳол шудем, ки мара дастгирӣ кардем. Мақсад, ай 1000 одам зиёд шуда у канали дуюму. Видео имрӯз, иншалло, аввалаш, худованд, да ӯ каналам мепартоем як видео, якта дига да ин канал мепартоем, тамошо кунем. Ана бародар, ки видеои онира напарто, пула дод, бародар, як бор дига мегӯм, пули як каса додага, пули чанд касои дига мондага. Мо ҳам намехоҳем видео ҳеҷ кара партофта намехоҳем. Просто мехоҳем, ки ҳамин бародаро бибинанд, ҳамхали одамое ки фреб мекунанд бародарои худмона, накунанд дига ҳамин корошон, баргарданд. Алло, ва алайкум ассалом. Барои чӣ, бародар? Кай занг задӣ? Бовар ка, ака, ирӯз ман занги тура надидам, айнами номеру. О, ай 7:20 сар нака, ай 8:30 занг зан. Ҳафт. Чӣ масъала буд, брат? Ватсап да ответ метем та, иншалло. Давай. Алло. Бале, бале. Бале, бародар, дар эфирум, овозта намондагӣ. Хайр. Права гуфтем ку, брат, масъалаи права гуфтем ки ҳам правара бухон, бира бухон, буги ҳам қапли расход мекунӣ. Одам миллион проблема дора, як проблемаи дигара ҳал кунӣ, ака. Ман худам тамошо мекунам, ҳавас мекунам, аиҷа ҳам лайкҳо ҳамаш айхудам пастаяна. Гап нест, шери нар, кӯшиш мекунем. Коди хато мекунам, ҳамаш ҳам права, акай коля, права, права. Охи, бародар, бисёри бародаромон ҳаминҷа да такси мезананд, Москва да. Права и чизи муҳимае, мақсад барои Яндекс буромада кор кардан сон, бародарҷон. Иам проблемае ҳамин. Натан одаморо ваъда метӣ, ҷавоб метӣ, чор намекунӣ. Ҳозир як минут, бародар, як минут, бахшиш. Номерои кира чор мекардам, брат? Ҳабиб Муродов, Ҳабиб. Номеро ҳеҷ кара якумаш чор мекардаги нестем, бародар. Ваъда метӣ, мегӯӣ, хай, биёина, успеть ки, биёина, ту рав яхе ҷош, бародар. Ҳама бояд биравем, я ман кати кор буда мешавам. Зинда бош, шери Аллоҳ. Худованд аҳ азоб накашем, аҳ хори дунёро ҳамин мо тоҷико набинем. Итак, итак, ҳамин азоб даем, бо болои ҳамин азоб тоҷикои худмо моро кидад. Э, мошалло, шери нар, ин хелаки вай бесавода, фаҳмиди? Вай мехоҳад ки ҳамин чӣ ҷой да я пулай, ҳамин як рӯз да ҳамин проблема буд кунем. Камаш да, ба худо қасам, таъриф намекунем, як 20-та проблема ҳам мардума зиёд, ҳам одамое ки худшон дидан, медонанд. Мақсад ин алло нигаҳбонат, шери нар, дер шуд, вақти намоз шудага. Иншаалло, зангит мезанам, брат. Иншаалло, мо мехоҳем ки ҳами аис пас ҳами ягон чӣ шава, мисол на ягон Қазоқистонда ҳама каса ҳамҷа бачаҳои тоҷик бисёрӣ ҷамъ шаванд, ҳамн корро ҳал кунанд. Медонам, медонам, аста, брат, амира кӯшиш кунем, мешава. Ҳамин мақсад ёрдами якдигар мешава, просто ҳама кати намешава. Алло нигаҳбони ҳама. Гапи правая тамом, ҳамин охирон рӯзай барои права гуфтем ки бародаро, хоне, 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 тамом. Нахонда лучше накуне, ягон касда бовар накуне, нашидеста. Ин халқи худмон беҳати бад зудбоварай, брат. Иш мега ман мекунам, вайда мекунам, ҳамин пули ёфтага дар Мошалло, мошалло. Мо ҳамин гапҳоро бисёр мегӯем, ки ҳамин соҳибои хона омад, о қад нашавем дар пешон, сартона хам накунем, мақсад фикр кунем, ба гап занем. Правильно. Ин ҳами ӯ рӯз як бародар омада буд, ҳамаи рӯз дар эфир боша, гӯш мекунам, мега дядя ҷан, мега армяна, мега дядя ҷан. Ман гуфтум, охи нагӯй, хали вай хиёл мекунад ту ҷиҳанши, пул наметиҳад. Гуфтум, мурда ханде. Бале, бале, Алло нигаҳбонат, брат, Худованд дар паноҳш нигаҳдор бошад. Ман ҳама каса зинда боше, бародаро. Ҳамин бачаам хоҳиш кард, ки дар ҳамин пеши соҳибои хона на самом деле мо ҳамин худмона бисёри баъди хали пажмурда мегирем. Ҳамин корро бас кунем. Аввалаш Худованд, ҳамин 10 рӯз кор кардем, дар куҷое боша набоша, аванс пурсен, ойликтона пурсен. Ҷое ки ямода ойлик наметиҳад, ауҷа сразу набуроен, наравен, мақсад то пултонро нагирен. Ин айдина я бачаака сир кардесиям. Он бача ма дар алоқа биромад, ки акаам хали пула надошта. Ман гуфтам, то пула нагирӣ, набуро, 30 000 пула. Ин ада занг зад прорабус, ки хай биё, рава, 2 ҳафта пас пула метем. Ман гуфтам, не, бародари аҳли ислом, ҳаминҷа да бошӣ, гӯш кардеста бошӣ, набуро то пулта нагирӣ. Ҳамин куҷое дар кор мекунен, э ана дига пула надод, хеста партофта наравен, то ҳамун охириш раистен, ҳамун пула бигирем, бабуроем, равем куҷое мерем. Вақте ки нарафтен, нарафтен, я бало мекунан, я фикртона мекунан, ҳечи не, ақаллан нимша метиҳанд. Шумо мехезе, дарав мегирезе, мере, ё уже омӯхта шуда корда, ки э всё равно меран дигар ҷо. То пула нагире, набурое. Алло нигаҳбони ҳамат. Дер шуд, бародаро. Алло, ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Шукри Алло. Не, ози бра. Аҳа. Аҳа. Гӯш кардистам, гап. 6 моҳ пеш сдавать карде, то ҳозира наомада. Рафтем ба ҳамун ҷое ки сдавать кардагим. Не, гӯя ма дар ягон чи мактуб, ягон чи навис, гӯя ягон коғаз навис, ки барои чи причина чия, гӯя 6-8 моҳ шуда боша ва бояд 6 моҳ да тайёр мешид. Шумо пеш супордагӣ ровно 6 моҳ да бояд тайёр мешид. Фаҳмидам, фаҳмидам. Алло нигаҳбонтон ака. Алло, ва алайкум ассалом. Мурод хоҷа, видео, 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 видео. Ҳо, шукри Аллоҳ. Бародар, ягон гапи муҳим дорӣ? Ватсап дар роҳе ки гуфтум, роҳӣ кардӣ? Ҳамин чӣ кор шудаги ҳамин гапҳо? Ҳо, ҳам ватсап да, иншалло, як ду рӯз пас алоқа да мебурем. Аллоҳ нигаҳбонат. Ҳама каса дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон. Иншалло, видео ҳамирӯз я бало мекунем, бурорем. Подписаться, лайк, поделиться, комментариҳои хуб. Иншалло, як рӯз як кор мекунем, ҳамин кадоми комментариҳои хуб нависага ҷудо мекунем, як 500 сими тӯҳфа мекунем барои гапҳои хуб, барои гапҳои нағз задагӣ. Бародаро, боқӣ сарбаланд, хонаобод, зинда бошед. Лайка фаромӯш накунед.